ассалому алайкум дӯстон, шумо шабакаи Knockout TG-ро тамошо доред ва мо имрӯз оиди рақиби нави Аъзам Ғафуров ва якчанд хабарҳои дигар гап мезанем. хоҳиши бародарона барои дастгирӣ кардани канал лайка шатақа дизанед. мо боша видеоролика сар мекунем. хай тамошо кунед, ғам наметунад. юбой савол шид пирсед мара ҳамиҷа. ҳамза Чимаев оиди қазоқҳо дар саҳифаи расмии инстаграмаш чунин гуфт: ассалому алайкум, чеченҳо ва қазоқҳо ҳамеша бародар буданд. ман ба ҳамаи шумо саломатӣ, хушбахтӣ, комёбӣ хоҳонам. бигзор худованд дар ин моҳи рамазон ба шумо баракати бисёр насиб гардонад. дар ҳамаи халқиятҳо нафароне ҳастанд ки аз ақл бегона ҳастанд. бигзор худованд ба онҳо низ роҳи якҷоя ва муттаҳид кардани халқиятҳои моро нишон диҳад, на ин ки ҷудо карданро. иншааллоҳ кӯшиш мекунам дар муддати кӯтоҳтарин ба Қазоқистон биёям ва бародарони худро шод гардонам. навистааст Ҳамзат. албатта ана ин хислатро ё ана ин рафторро мо аз тарафи Ҳамзат интизор будем. ман аз худам оиди ин гуфтаҳо чӣ лова карданиям? ман гуфтаниям ки бигзор на ин ки ду халқият якҷоя бошанд, бигзор ҳамаи халқиятҳо якҷоя ва муттаҳид бошанд. зеро варзиш миллатро ҷудо намекунад, балки муттаҳид мекунад. шумо низ дӯстон дар зери видео фикратонро нависед. барои ман ҳамеша фаҳмидани фикри шумо боиси хурсандист. Дастин Порье таздиқ кард ки муҳорибаи навбатии ӯ бар зидди Ҷастин Гейҷи мешавад. набард бо Гейҷи маънои дигар дорад. ман фикр мекунам ин набард ҳамин тобистон баргузор мегардад. айни ҳол ман аниқ гуфта наметавонам, аммо ҳамааш ба он ишора дорад ки Ҷастин Гейҷи рақиби навбатии ман мешавад. ӯ маро ба ҷанг даъват кард. одамони гирду атрофи ӯ мегӯянд ки ман ин ҷангро қабул намекунам. ман мехоҳам бигӯям ки онҳо мисли мурғобӣ беақл ҳастанд. ана ин хабари хуб аст дӯстон, аммо барои ман на он қадар, зеро ҳарду ин ҷангварон аз ҷиҳати стили ҷангии худ, аз ҷиҳати тавоноӣ дар ҳолати росто ҷанг кардан барои ман писанд ҳастанд ва ман мухлиси ашадии инҳо ҳастам. аммо акнун намедонам дар ин набард кадомашро мухлисӣ кунам. агар ин муҳориба баргузор шавад, ба фикри шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб мешавад? дар зери видео ҷавобатонро нависед. мо бошад мегузарем ба хабари асосии видео. аз сидқи дил миннатдорӣ худамонро ба ҳамшарики расмӣ таксапарки УНО барои сарпарастӣ мерасонем. гаптон надорам. комиссияи паст ва пардохти фаврӣ дар як лаҳза бо промокоди Knockout TG. ссилка дар описания видео. расман Аъзам Ғафуров дар гран-при созмони ACA бо размкори арманӣ Вартан Асатарян қувваозмоӣ мекунад. айни ҳол санаи муҳориба аз тарафи ташкилоти ACA аниқ нагардидааст. ҳамин ки сана ва макони баргузоршавиро аниқ карданд, мо ҳатман ба шумо хабар медиҳем. Аъзам Ғафуров айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. рекорди касбии Аъзам Ғафуров 14-3 мебошад. рекорди Вартан Асатарян бошад аз 25 ғалаба ва 9 бохт иборат аст. ин муҳорибаи зур ва тамошобоб мешавад. ман ба шумо ваъда медиҳам, зеро ҳардуи ҷангварон дар ҳолати росто зарба мезананд ва ҳардуи ҷангварон мисли гладиаторҳо набард хоҳанд кард. пешгӯии шумо дар зери видео намерасад. агар муҳориба баргузор шавад, кӣ ғолиб мешавад? ҳатман фикратонро нависед. мо бошад дар ҳамин ҷо видеоро хотима мебахшем. ба ҳамаи нафароне ки дар ин моҳи муборак рӯза мегиранд ва намоз мегузоранд, бигзор рӯзаву намозҳоятон қабул гарданд. раҳмат ки видеоролика тамошо кардед. пайгири хабарҳои Knockout TG бошед, зеро мо ҳамеша хабарҳои ҷолибро пешкаш шумо мегардонем. то видеоролики навбатӣ, дар паноҳи худо.